салому алайкум дӯстон. Ба ҳама маълуме ки каналҳои платни нагирифтесай. Бародаро роҳи ҳалша ёфтем ки чаро симкартаи сел кор накарда истодааст. Инавози ма сетаи плата медиром, симкартаро проверка мекунам. Ина бародаро IPO рақамҳо баромагия ду тайпи боло як тайпи та, яъне ки симкарта shutdown ҳаст. Симкарта кор кесай. Пакет кор накесай. Ина бародаро пакет бучидаги нест срокш. Просто кор накарда истодааст ами симкартаи тселда. Баъзеҳо фикр мекунанд ки пакет бучида, бародаро хато мекунен. Ами каналҳое ки кор накарда истодааст. Пакет ҳаст. Ҳамаш ҳаст. Срокш буд нашидагиай, симкарта кор накарда истодааст. Бародаро ин проблема дар симкартаи тсел шидай. Ами тсело намедонам чӣ проблемаи ами тселда шидай. Компанияи тселда ки фақат ами симкартаи тсело кор накарда истодааст. Ягон касда. Бародаро барои ин роҳи ҳалш ҳаст. Мо симкартаро мегирем, симкартаи мегафон мезанем, ҳамаи каналҳо кор намедирояд. Ин ами проблема симкартаи тселда шидагиай. Ба ҳамин хотир ягон майда алоқун нашавен. Подписчикои муҳтарам, ягон майда алоқун нашавен. Ин временияй, иншоаллоҳ ба наздикӣ бояд соз шавад. Фақат тселда. Агарам хеле проблема бародаро диден, симкартаро бигирен, мегафон бизанен. Пакетҳо бучидагӣ нестанд. Пакетҳо ҳама қоидавияй. Фақат ба ҳамаи клиентҳоам тавсия метавонам ки симкартаи мегафон истифода барен муваққатӣ, то он даме ки ами тселоро соз кунанд. Пака ами мегафон бизанен, тамошо кунен. Баъд хоҳед бои чиз шид, бародаро алоқа да мешем ба рури кор.